мида Бруно Коэльо таҳти шумораи 11 Пенни ва сармураббӣ Хорхе Брас ҳаяте аст ки фақат ва фақат онро бояд тамошо кард ва аз рафти он ҳаловат ҳам бурд. бозӣ оғоз мешавад. аз 5 дақиқа аз оғози бозӣ мегузарад тақрибан ва ҳуҷуми мунтахаби Қазоқистонро мебинем дар ин лаҳза. пас ба марказ дар иҷрои Даврен Турсагулов, аммо зарбаи навбати ҷониби дарвозаи Қазоқистон туп дар дасти дарвозабони Гита. лозим ки сатҳи ҳарду даста хеле баландам ҳаст. мо то индам голеро намебинем дар иҷрои бозингарони мунтахаб. боз як ҳамлаи дигари португалиҳо ва зарбаҳои пайҳам ҷониби дарвозаи Гита, аммо ту ба Сесилио буд. зарба дар иҷрои Гита ҷониби дарвозаи Португалия. Эду ҳуҷуми мунтахаби Қазоқистон фурсат қариб буд ки вақто барои задани бозиро вайрон кардааст. зарбаи навбатӣ аз масофаи дур ҷониби дарвозаи Португалия ва гол. Чингиз Эсенамонов ба задани гол даст меёбад бо пои чап. арзандаи давриаш як ниҳоӣ, арзандаи задан ба дарвозаи мунтахаби Португалия. зарбаи топдор бо пои чап аз марказ. Қазоқистон нест ва бо ҳисоби 7-0 дар ин марида Қазоқистон пирӯзӣ осон ба даст оварда буд. Португалио Жуниор ба дохили ҷарима Гозики бозам наметавонад. зарбаи навбатӣ мешавад ё не ва чӣ гуна ҳолати наздик ба гол бартараф гардид. зарба ҷониби дарвозаи Қазоқистон ва гол. ҳамагӣ 16 сония барои бозингарони мунтахаби Португалия лозим омад. саҳнаи такрорро мебинем. аз марказ бозингари шумораи 10 инҷо зарбаро иҷро кард Бруно Коэльо. бозингари панҷуми мунтахаби Қазоқистон бошад. зарба дар иҷрои Уразов ва наздик буд ки пас ба Гита боз як зарбаи дигар дар иҷрои дарвозабони мунтахаб. бозингарони мунтахаби Қазоқистон ин дафъа кушодтар бозӣ мекунанд. зарбаи бисёр сахт ва боз як ҳолати мушкилӣ. Арнолд Нау аз ба марказ зарба ҷониби дарвозаи Португалия ва ту ба сутуни дарвоза мерасад. португалиҳо пайваста барои задани гол талош мекунанд. Кучи Зики паси ӯ зарбаи навбатӣ ва ба туп расида наметавонад. бозӣ ба вақти иловагӣ биравад, вале ҳоло фурсат ҳаст барои ин гапро гуфтам ба хотире ки бозингарони мунтахаби Қазоқистон гол мезананд. дӯстони арҷманд ва ҳисоб 1-2 мешавад. 14 сония боқӣ мондан то поёни вақти асосии бозӣ. бозингарони мунтахаби задани гол Арнолд Нау даст ёфтааст. Дуглас пас дод ба ӯ ва зарбаи задаи Арнолд Нау ба пои ки расид? ба пои Матуш ё ин ки ба пои Турсагулов? боз як зарбаи дигар ва бо ҳамин тамом дӯстони арҷманд тими мунтахаби Қазоқистон Португалияро дар давриаш якниҳоӣ мағлуб мекунад ва бо ҳисоби 1-2 ба пирӯзӣ мерасад. ва бо ин ҳисоб ин даста акнун ба даври 4-1 чемпионати даъват карданд ва талаб карданд аз довар ки санҷида шавад ҳолате ки дар дохили ҷаримагоҳи мунтахаби Қазоқистон буд. доварон низ ин вазъиятро месанҷанд. ҳоло мо инҷо бо шумо хайрухуш нахоҳем кард ва мунтазир мешавем. ниҳоят инҷо довар эълон мекунад ки пас аз санҷиш муайян шуд ки вақт ба поён расида буд ва баъдан бозингари португалӣ зарбаро иҷро кард. бо ин ҳисоб ғалабаи Қазоқистон аст ва мунтахаби Қазоқистон ба даври 4-1 чемпионати ҷаҳон оид ба футзал мебарояд ва дар даври 4-1 рақиби худро аз ҷуфти Аргентинаву Хорватия интизор мешавад.